Ассалому алайкум акаҷоно, бародаро, ахо, хоҳаро. Марҳамат кидем мошини душанбе иншоалло ба раҳ мебирояд. ҳамин рӯз Toyota Boxy 6 нафар мебарад, кондитсионер дорад, чизе беҳтарин дорад, марҳамат зарядонак дорад. То душанбера дар хизмати шумо аст. мушкилӣ нест, ягон мушкилӣ нест. ҳамаш нахти ройгонгуна мебарем. марҳамат кунед, ҳамеша марҳамат. Гош ях чор ҳафта меред, кондитсионер гиромекар зарядмонак дорад, ҳама чизош американский мошин. марҳамат. болои худро тоҷ агар бутонед, болотон бутон бошад, дар болоҳошон безанед. ба сафар омадесиям, ахмон ба сафар рафтесиям, насиб боша худо пас иншоалло 3 сутка пас дар сафар мешавам. ба раҳ меравам иншоалло дар хизмати шумо. занг занед ба рақамои мо. бози мо дар хизмати шумо ҳастем. апаҷон дар хизмати шумо ҳастем, ягон мушкилӣ нест. апаҷон ягон савол ҷавоб дорӣ? мо сар шуморо видео карда будем, мо шуморо ваъда карда будем, мошинои замонавӣ, мошинои хуб, американский Toyota-ро шуморо овардем. иншоалло то душанбе апаҷон дар хизмати шумо ҳастанд. ҳамеша боз занг занед, дар хизмати шумо ҳастем. ай тараф мо ягон камбудӣ, ягон дурӯғгӯӣ шуд апаҷон. бародарои тоҷиконмона бугӯед ба камера ки ягон дурӯғгӯӣ кардем, мо ваъда кардем. айдасти узбекистон гирифтем шуморо апаҷон. пулотона қариб фред мекардам, пулотона задем гирифтем. апаҷон. ҳамеша опа дар хизмати шумо ҳастем. занг занед. ягон савол доред апаҷон? мо да ягон савол доред апаҷон? мо ҳами акай амза гуфт гапиш дар истод апаҷон. хоб дар хизмат ҳастам апаҷон. сида занг занед. нумерои мо дар болои экран аст. ҳамеша дар хизмати шумо. соҳ саломат буда шумоем мерафт. як абед айтани мо ай тарафи фирмаи мо гирифта шумо дода мешавад. чӣ мехӯред? бишбирон, кайла, либои чи апаҷон? якта дар хизмати шумо ҳастам. боронро метавонед ки то 25 кило борро бигиред, дар боло бор кунед бе ягон мушкилӣ шавад. агар дар раврӯ мо 24 соат дар связ ҳастем, дар хизмати шумо ҳастем. ягон камбудӣ намешавад. бедака роҳат карда меравед. соҳ рафта дам гирифта, ягон мушкилӣ надорад. занг занед. акаҷон ба душанбе мери акаҷон? расти бошӣ махмуд шуд акаҷон? ягон камбудӣ дорӣ акаҷон? мо гуфтем гапо накардем акаҷон? айдасти душмано, айдасти ӯзбеко шуморо гирифтем акаҷон? тамом акаҷон. сигда занг занед. нигоҳ кар акаҷон, як самолёт бория, зарядонак мемонед, зарядонак, ина кондитсионер, ина телевизор, ҳама чӣ дорад. ба ватана иншоалло соҳ саломат мебарем, мерасонем. акаҷон дар хизмати шумо ҳастем. ягон камбудӣ боша акаҷон, гап занед. ҳама садай акаҷон. бародарои моро чӣ гуфтанӣ? саломатӣ. бародарои тоҷика гуфтанӣ ки моро занг зананд, апо, хоҳаро, ако, очаомон, модаромон. борошонам бурда предоставить мекунем, борам қабул мекунем, борам чечени 3 рӯзда бурда мерасонем. то душанбе то шаҳра автовокзал. боз зуда дар хизмати шумо ҳастем акаҷон. занг зане, ҳамеша дар хизмати шумо ҳастем. ягон мушкилӣ нест. марҳамат кунед, занг занед, боз бошӣ ба сафар мебарам.